Салом алейкум, бачакои ҷинику, лайкҳоро бизанед, подписаться кунед. Инай бародар айҷо, брачкаҷон, инай брачкаҷон ай ҷиникул будай, омад, я айфони 15 Pro Max пачкаш додум ба нархи 1500 сомон. Чӣ хеле, брачка, одамо да чӣ гуфтанӣ? Биян ай магазини акай Спун, акция кагай, бозори Фаровон, дукони чанда? Дукони 84, шаҳри Бохтар, бозори Фаровон, дукони 84. Акция кагем, 1500 сомонӣ айфон 15 мегири, 16 мегири, 12 мегири, 11 мегири, любой телефона бардор овардагим, акция кагим, 1500 сомонӣ. Агар кадомтон бихарем, 25 шаҳр нави вилоят Хатлон доставка бепулай шуд. Има 25 шаҳр нави вилоят Хатлон доставка бепулай. Бо плюс магазин якай хубиш дамия, ки телефонои кӯҳнатона метем, боло шуту метем, телефонои пачка пачка мегирем. Телефонои кӯҳнатона метем, боло шуту метем, телефонои пачка пачка мегирем. Чӣ хеле, чӣ гуфтани, брачка? Бирай магазин акайсмон, мирам акайсмон, шери надагу. Лайкҳоро бизанем, подписаться кунем. Ина, бачаҳо, биёед, марҳамат, шаҳри Бухтар, бозори Фаровон, дукони 84. Шумо телефонои кӯҳнатона битем, боло шуту метем, телефонои пачка бигирем. Любой хел телефона, бардоро, дору миёву метем хона. Бардоро, дар панаи худо бошед. Лайк ҳама чӣ бизанам? Лайка баша, та бизанед, подписчико, дар панаи худо бошед. На, бардоро, подписаться кунед, лайк.